аз сабаби нафаҳмидан моро метавонанд ки ба ягон тӯҳмат гирифтор кунанд. ассалому алайкум дӯстони азиз, умедвор ҳастам ки ҳар яки шумо хуб ҳастед. ҳоло замоне шудааст ки мо бояд программаҳои телефониро омӯзем, аз худ кунем, управлят карда тавонем, чунки аз надонистан ва нафаҳмидан метавонанд ки моро ба ягон тӯҳмат гирифтор кунанд. Масалан, мо телеграмро намефаҳмем, ватсапро намефаҳмем, моро дар ким кадом як каналу группҳои манъ шуда дабоид мекунанд, ким кадом як видеое мепартоянд ки мо тамоман огаҳ нестем ва худамон ҳатто тамошо кардагӣ нестем, лекин дар телефони мо меистад, дар ватсапи мо меистад, дар телеграми мо меистад. аз ҳамин сабаб ман мехоҳам ки имрӯз якчанд функсияҳоеро нишон диҳам ки шумо яъне худатон даромада телеграмҳои худро, ватсапҳои худро тафтиш кунед ва худатон кам кам дар борааш маълумот дошта бошед. Пеш аз ягон ҷо сафар кардан, ҳангоми ягон сарҳад гузаштан бояд телефонҳои худро якбор тафтиш карда ин чизҳоро бинед, то ин ки барои шумо як дарди сар нашавад. мо ҳамаи ин чизҳоро ба ҳисоб гирифта махсусан дар телеграм як группа кушодем ки дар бораи баъзе фишкаҳо ва имкониятҳои ватсап, яъне дар он ҷо танҳо дар бораи ватсап маълумотҳо мешавад ки нафарое ки мехоҳед ки дар он ҷо доред, масалан шояд барои баъзе занҳо бисёр даркор мешавад, барои баъзе мардҳо, барои баъзе духтарҳо, ҷавонон, яъне функсияҳои даркорӣ ва беҳтарини ватсап ва инчунин дар бораи баъзе имкониятҳои ватсап ҳам дар он ҷо маълумот медиҳем, дар бораи бизнес кардан ва якчанд имкониятҳои дигараш ки он ҷо пурра дар бораи ватсап мешавад. Силкашро дар поёни видео мегузорам, ҳамон ҷо дароед ва оянда маълумот танҳо дар бораи ватсап мегиред ва ин программаро яъне пурра метавонед ки аз худ кунед. хуб, ҳоло ман телефонро мегирам ва барои шумо якчанд функсияҳоро нишон медиҳам ки ҳатман ватсап ва телеграмҳои худро тафтиш карда монед. аввал аз телеграм оғоз мекунем. настройки телеграм медароем. данни памят. ин ҷо использовани памятро пахш мекунем. ин функсияро телеграм дар поён пинҳон кардааст. ба поён мефароем ва ин ҷо ба медиа гузаред ки ҳамаи видеоҳои телеграм дар ин ҷо мебарояд. бинед, тафтиш кунед ва нолозимашро ҳатман удалид кунед ки ин памяти телефонро низ тоза мекунад. акнун ба ватсап мегузарем. данни хранилише, управление хранилишем. ҳамаи видеоҳо дар ин ҷо мебарояд ки дар ватсап низ видеоҳоро интихоб кунед ва нолозимашро аз ҳамин ҷо удалид кунед. акнун чӣ кор кунем ки дар ҳар хел группа моро дабавид накунанд? дар ватсап конфиденсиалност, группи, ин ҷо контакти кромиро интихоб карда контактҳои бовариноки худро интихоб кунед ки ғайр аз инҳо дигар ҳеҷ кас шуморо дар ҳар хел группаҳо дабавид намекунад. дар телеграм бошад настройка, конфиденсиалност, приглашения. аз ин ҷо никто гузоред. дигар ҳеҷ кас шуморо ба ҳар хел каналҳои группаҳо дар телеграм пайваст карда наметавонад. хуб дӯстони азиз, ман фикр мекунам ки аз ин видеои мо барои худ чизҳои даркориро гирифтед. худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад. хайр.